درود به کل شما دوستداران برنامه‌های تحلیلی و سیاسی و فرهنگی و سیاحی تلویزیون جهان نما. این لحظه برنامه آسایش در آسایشگاه است، چون هر وقت در آسایشگاه خواجه گرم. شما میدونید که برنامه آسایش در آسایشگاه‌های و استراحتگاه‌های حدود جمهوری را بهر فراغت و بهر جلب شما بهر سالمی منظور می‌گردد تهیه می‌شود. برنامه آسایش در آسایشگاه این لحظه حضور دارد در یکی از آسایشگاه‌های نهایت شهرتمند که نه اینکه شهرت این آسایشگاه در منطقه بلکه در جهان نیست معمول است، آسایشگاه خواجه گرم. بینندگان گرامی حیران نشوید که چرا عین حال فصل بهار است ولی در آسایشگاه خواجه گرم سطح برف انقدر بلند است. به آن خاطر که آسایشگاه خواجه گرم در بلندی 1860 و 1900 متر از سطح بحر بلند جایگیر بوده. با طبیعت افسونکار و خصوصیت‌های شفابخشی و خدمت‌رسانی سطح بلند، آب شفا و بوق شفابخشش امروز در میان سیاحان داخل و خارج و استراحت کنندگان خیلی معمول است. خب میرویم به داخل آسایشگاه، دایر به شرط و شرایط و خدمت‌رسانی آسایشگاه به شما معلومات داده خاطررسان می‌نماییم که حتما بهر سالمی خویش از چنین موضوع‌های جالب دیدن نمایید. ҳузуру ҳаловат ва истироҳату табобат дар оғӯши табиат ба инсон як эҳсоси дигарро ҳадия карда саломатиашро барқарор ва хотирашро осуда нигоҳ медорад. мавҷудияти неъматҳои табиӣ, меҳмондӯстии тоҷикона ва кордонию ширинзабонии ҳайати кормандони осоишгоҳ, инчунин сокинони шаҳраки хоҷаоби гарм ки хизматрасонии босифатро асоси некуаҳволии худ медонанд, омилҳои ҷалби ҳарчи бештари меҳмонони ватанию барунмарзӣ гардидааст. айни замон барои ҷалби бештари сайёҳони дохилию хориҷӣ ва ҳарчи бештар ба табобат фаро гирифтани аҳолӣ бо роҳҳои табиӣ дар осоишгоҳ дигаргуниҳои куллӣ амалӣ шуда истодааст. осоишгоҳи хоҷаоби гарм дар масофаи 50 километр аз маркази ҷумҳурӣ шаҳри душанбе дар миёни кӯҳҳои осмонбӯсу асрорангези ноҳияи варзоб ҷойгир шудааст. иқлими табобатии хоҷаоби гарм дар табобати бисёр бемориҳо мавқеи хоса дорад. осоишгоҳи хоҷаоби гарм маъдани фаровон дорад ки ҳарорати он то плюси 98 дараҷа мерасад. қаламраве ки аз он оби гарми маъдании радиоактивӣ мебарояд 4,5 гектарро ташкил дода дар он беш аз 20 чашма ҷорӣ мешавад. аз чашмаҳои обашон нисбатан ҳарорати баланд дошта буғи гарм хориҷ мешавад ки он буғи радиоактивӣ буда таркибаш дар қатори дигар унсурҳои кимиёвӣ элементи радон дорад. дар ҳақиқат агар аз баландие ба ин мавзеъ назар кунед, худ мебинед ки ин мавзеъ бо кӯҳҳои рангорангаш сафед, сурх, зард, кабуд, сиёҳ, хокистарӣ, дарахтону буттаҳои ороишиву мевадораш, бо ду дарёчаи шӯхи кӯҳияш, бо осмони софу нурҳои хуршеди азоб инъикосшавандааш макони фароғату истироҳати биштосоеро мемонад. бо пешниҳод гардидани соли 2019 соли рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ки 3 сол пайи ҳам эълон гардидааст, ҷиҳати хубест баҳри фароҳам овардани мавзеъҳои сайёҳии кишвар. дар осоишгоҳи мо табобатҳои зерин ба роҳ монда шудааст, аз он ҷумла буғи радонӣ, оби шифо, оби даврзананда, сӯзандармонӣ, табобатҳои барқӣ, парафин дармонӣ, азикрит дармонӣ, кашиши сутумӯҳра, хоб маҳз дармонӣ ва инчунин дигар намуди табобатҳо ба роҳ монда шудааст. осоишгоҳ ки дар баландии 2000 метр аз сатҳи баҳр ҷойгир аст, дар атрофаш беш аз 200 намуди гиёҳҳои шифобахш мерӯянд. тӯли ин ҳама сол ба воситаи ин гиёҳҳои шифобахш ва буғу чашмаи радонии мавзеъи мазкур беморони зиёде ба дарди худ дармон меёбанд. тавре ба мо маълум гашт, зиёда аз 80 сол мешавад ки дар ин макон табибони кордон ба бемориҳои системаи хунгузар, бемориҳои пӯст, бемориҳои системаи устухону мушакҳо, бемориҳои асаби марказӣ ва торҳои берунии асаб, бемориҳои музмини гӯш, бинӣ, даҳон, дандон ва гулӯ, бемориҳои сутунмӯҳра, бемориҳои дастгоҳи такя ва ҳаракат, бемориҳои узвҳои таносули занонаю мардона ва дигар бемориҳо дармон мебахшанд.
ба ғайр аз ин ҳоло дар осоишгоҳи хоҷа обигарм табобатгирандагону истироҳаткунандагон метавонанд ки дар шаклҳои қабули буғи табобати радонӣ, қабули оби шифобахши радонӣ, қабули оби гарми радонӣ бо тарзи даврзанӣ, қабули оби гарми радонӣ бо фишор, истифода аз ҳавзи муолиҷавӣ бо оби радонӣ, шустушӯи узвҳои таносули занона, шустушӯи меъда, талха ва рӯдаҳо бо оби маъданӣ, муолиҷаҳои физиотерапевтӣ бо асбобҳои гуногуни барқӣ, муолиҷа бо парафин, маҳзи дастӣ, сандалии барқӣ, сӯзандармонӣ, дандонпизишкӣ маҳз ба воситаи курсии барқӣ, маҳзи барқии бадан бо усули ларзонидан, лои маъданнокии шифобахш, кашиши сутунмоҳра, муолиҷаи бемориҳои узви таносули мардона, ғадуди зери узви мардона ва аз хизматрасонии сатҳи баланди осоишгоҳ баҳра бурда ба дарди худ дармон ва ба тану ҷони хастаи хеш ҳузуру ҳаловатро ҳадя намоянд. салом алейкум, шумо худатонро муайян. алейкум ассалом. Ман Шукуров Исмоил аз Республикаи Ӯзбекистон ба ҳамҷо ташриф овардем. бо ҳамин санатория хеле хуб, санатория нағз. Ман 3 рӯза дам гирифтем. чӣ гӯям, با همه شرایطش ҳама шароитош таъссурот чӣ гуна? بسیار خوب. шумо низ худатонро маърифӣ мекардед сараввал бар من هم از ریسپوبلیکای برادری از ریسپوبلیکای برادری ازبکستان من هزارها رحمت میگویم به سروران دولت ها. اولا بار به شوکت میرحمانویچ میرزاєв و جناب عالی امام علی رحمانوف که مرزها رو کشودن. ما بسیاری اینجا خویش تباری داریم رفت و برای همین بسیار ما از راهبران دولت ها منت داریم. ما 3 روز بازداشت که در آسایشگاه خواجه آبی گرم استراحت داریم. بسیار با شرایط های مهیاش. шумо бори аввал аст ки дар инҷо бори аввал. пеш аз ин овозашро шунида будед? овозаш шунидем дар телевизион ҳо, дар телевизиони ҷаҳоннамо ё дар вай чӣ мегӯянд ба тоҷикиш телевизионҳои тоҷикистони тоҷикистон ҳам дар сомонаҳои интернети шуд. интернети хуб таъссурот чӣ гуна аст? бисёр хуб, хеле истироҳати хуб карда истодем, муолиҷаҳои хуб, бародарони нав пайдо кардем. бисёр мо аз миннат дорем аз коргарони ин осоишгоҳ, аз хизматрасонияшон миннат дорем. хизматрасонӣ хуб аст? хуб, ба дараҷаи аъло. хуб, ба бинандае ки айни ҳол паси телевизион шуморо тамошо дорад чӣ гуфтанӣ ҳастед? ба бинандае ки албатта на ин ки аудиторияи тоҷикистон, ӯзбекистону дигар бинандагони телевизион ва хоҳиш дорам ки омода дар инҷо истироҳат карда барои табобати худашон, барои ҷаҳонбинии худашон омода рафт карданашона хоҳишмандам. хуб, шумо чӣ гуфтанӣ доред? ман ҳамчун ҳамин гапро гӯям. аввалаш барои халқи Ӯзбекистон мегӯям ки ҳамин ҷои хеле хуб омода ҳамҷо истироҳат кунам, ёру бародари бисёре бо ёбам, дӯстиёмо абадӣ шава. ҳамеша манам хеле рӯзаи нек вохӯрӣ. ташаккури зиёд ба шумо истироҳати бофароғат хоҳонем. сарбаланд бошед барои андешаҳои бисёр ҳам муфиду саривақте. имрӯз баҳри қабул ва ба истироҳату табобат фаро гирифтани меҳмонони дохилу хориҷ дар осоишгоҳ, хизматрасонии сатҳи баланд, утоқҳои кушоду барҳаво, қаҳвахонаю тарабхона бо хӯрокҳои миллию аврупоӣ, толорҳои фароғативу варзишӣ ва муоширати сатҳи баланди кормандон бо мизоҷон ба роҳ монда шудааст. чашмаи хоҷа обигарм пас аз хушк шудани чашмаи ҳаммонанди худ дар фаронса имрӯз нотакрору ягона дар минтақа ва ҷаҳон аст. мутахассисони осоишгоҳ баъд аз корҳои зиёди санҷишию озмоишӣ соли сипаригардида дар бари буғи пештари осоишгоҳ буғи наверо дарёфт карданд ки аз нигоҳи элементҳои химиявӣ чанд унсур аз буғи кӯҳна фарқ дорад. ба хотири гум нашудани буғи нав роҳбарият ва ҳайати коршиносони осоишгоҳ кӯшиши зиёд карда атрофи онро маҳкам намуда дар коркард ва мавриди баҳрабардорӣ қарор додани он аллакай муваффақ шуданд. осоишгоҳи номдори хоҷа обигар
дуртар аз пойтахти азизамон шаҳри Душанбе дар километри 50 дар ноҳияи хушманзараи Варзоб дар қаторкӯҳҳои Ҳисор дар баландии беш аз 2000 метр қомат ба осмон офаридааст. ӯро аз ду тараф ҷойҳои шӯхе ба оби ширин дар оғӯш гирифта долу дарахт, гулу бута, гиёҳбахшу боду ҳавои нотакрор ҳаронсола ҳазорон истироҳатчиён ва сайёҳонро чӣ аз дохил ва чӣ аз буми Тоҷикистон берун ҷалб мекунад. осоишгоҳ соли 1934 барои хизматрасонии 40 нафар оғоз карда то солҳои истиқлолият хизмат мекард. шукронаи истиқлолият ба асосгузори сулҳ ваҳдат пешвои миллат ҷаноби олии муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дастгирӣ карда то ин рӯз мо шумораи истироҳатчиёнро баъди таъмир пурра расондан аз 500 то 600 нафар оварда расондем ки ҳаромсола онҳоро ҳам истироҳат ва табобати худро мегиранд. асоси табобати осоишгоҳи мо ин обҳои гарми маъданӣ ва буғи шифоест ки ба худ ҳамто надорад. аз ҷои баромад ҳарорати гармии ӯ ба 95-97 градус омада мерасанд ки дар таркибашон зиёда аз 18 намуд унсурҳои кимиёвӣ буда барои организми инсон хеле фоидаовар ва лозимист. соли 2018-ро асосгузори сулҳу ваҳдат пешвои миллат соли сайёҳӣ ва туризм эълон карда бо дастгирии ӯ мо буғхонаҳоро ки солҳои 50 то ин ҷониб фаъолият мекард барои 20 нафар миҷоз пурра таъмир карда баровардем. дар вақти сохтмон дил дар ҳавос доштем ки ба гуфтаҳои ва таҷрибаҳои амаловаре ки дар мамлакати Франса дар вақти таъмир умшидани ин буғҳо ва чашмаҳо буд. шодиёна дар он аст ки дар вақти таъмир ва кофтков мо дуртар аз буғи пештара дуртар аз 30 метр буғхонаи нав кушодем ки ӯ ҳам аз меъёри моддаҳои химиявӣ ки унсурҳои химиявӣ аз буғи бештара бо якду умери дигар дида баробарда зиёд аст ки барои организми инсон хеле фоидаовар аст. ба ҳамин нигоҳ карда мо утоқҳои ошиёнаи буғхонаро ба ду ошина оварда расондем ки ӯ аз 4 утоқ иборат аст. утоқи буғқабулкунӣ, утоқи шустушӯи бадан, утоқи истироҳатӣ, утоқи фароғатӣ барои чойҳои гиёҳҳои шифобахш ки баъд аз баромадани буғ фишорро ва асабро ором мекунанд истифода мебарем. хоҷаоби гарм ягона осоишгоҳ дар дунёст ки дар он ба сифати воситаҳои табобатӣ бо об ва буғи радонии табиӣ аҳамияти хоса дода мешавад. маҳз пеш аз ҳама ин ҷиҳат онро дар тамоми олам маълуму машҳур гардонидааст. шамоли соддаю маҳини дарраҳои осоишгоҳ ҳаворо аз озон бой намуда ба истироҳаткунандагон таровати махсусе ҳадия менамоянд. чаҳчаҳи булбулу хониши паррандагони ин мавзеъ асабро ором намуда ба тану рӯҳи инсон фараҳу осоиш мебахшанд. бинандагони гиромӣ, хуб баҳри ҳузуру ҳаловат ва истироҳату фароғат баҳри оромиш бахшидан ба рӯҳу ҷони хеш ҳатман шитобед ба осоишгоҳи хоҷаоби гарм. осоишгоҳи хоҷаоби гарм бо анами хел табиати афсункор ба рӯҳу ҷони шумо як таскин бахшида ба ҳар дарде ки доред дармонро ҳадя намуда пеш аз ҳама ба ин ҷо на ин ки беморон инчунин баҳри истироҳату фароғат сайёҳону сокинон мешитобанд. дар ҳамин ҷо барномаи осоиш дар осоишгоҳро ҳусни анҷом бахшида то барномаҳои оянда худо нигаҳбон.